тавбаи касоне қабул карда намешавад ки корҳои бад анҷом медиҳанд, то ин ки марги яке аз онҳо наздик шавад. Мегӯяд акнун тавба кардам ва қабул карда намешавад. тавбаи касоне ки мемиранд дар ҳоле ки онҳо кофир ҳастанд. онҳо касоне ҳастанд ки барояшон азоби дардноке омода кардаем. аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мегӯяд, яъне тавба кардан дар ҳолати фаро расидани марг тавбаи маҷбурӣ аст ва ба тавба кунанда фоидае надорад, балки тавбаи фоидаовар он аст ки аз рӯи ихтиёр бошад, ихтиёран пешакӣ. ва биёед акнун як мисоли дигарро гуфта мегузарем. чун ман чанд вақт пеш хонда будам, як нафаре меояд ба назди як уламо меояд ва мегӯяд ки пайғамбари шумо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст ки ҳар касе ки ҷон ба ҳулқум ояд, тавбаашро Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мебахшад, чун Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло бахшоянда аст. Ин дуруст аст? баъд он олими доно мегӯяд бале дуруст аст, чунин аст. ҳатто ҷон ба ҳулқум расида бошад ҳам тавба кунад, тавбаашро Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло иншоаллоҳ ки мепазирад. ва баъд ана ҳамон нафар мегӯяд ки хайр набошад, ман дигар баъзе гуноҳҳое кардан мегирам. вақте ки марг наздик мешавад, мурдан наздик мешавад, малакул маут меояд, баъдан ман тавба мекунам. Аллоҳ бахшоянда аст, Аллоҳ меҳрубон аст, Аллоҳ мебахшад ва ваъдаи расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. баъд аз он олими доно мепурсад, ту чӣ кора ҳастӣ? мегӯяд, ман як дӯзанда ҳастам, медӯзам. мегӯяд, дар дӯзандагӣ аз ҳама кори осонтарин чи аст? дар ҷавоб мегӯяд, буридан. хуб, дар вақте ки дами марги ту фаро расад, вақте ки ҷон ба ҳулқум ояд, оё ту бурида метавонӣ? мегӯяд, не, наметавонам. чун ҷон ба ҳулқум омадааст ва чӣ гуна мебурад, қайчиро ба даст мегирад? наметавонад. ва чун дар дунё, мақсад аз ин гуфтаҳо, дар дунё агар инсон дар гуноҳ ҳамешагӣ бошад, тавба накардааст, саҷда накардааст дар назди Аллоҳи бузургаш, чӣ гуна дар дами марг тавба мекунад? оё ба ёдаш меояд тавба кардан дар дами марг? албатта не. аз ин хотир айни ҳол, худи ҳозир вақти он фаро расидааст ки ҳар як аз мо шумо тавба кунем. чун кори осонтарине ки дар ин дунё мо карда метавонем ин лаҳза, дар вақти дами марг мо он кори осонро аз уҳдааш намебароем. ҳол он ки чӣ гуна тавба мекунем, чун намедонем тавба кардан чӣ гуна аст пеш аз мурдан. аз ин хотир биёед иваз шавем. ин ёдрасӣ барои ҳар яки мо шумо аст.